16 декабри соли 2020 дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди комбинати орди Душанбе мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. комбинати орди Душанбе ки зиёда аз 30 соли охир бо сабаби кӯҳнаву фарсуда шудани хатҳои истеҳсолӣ аз фаъолият боз монда буд, бо дастгирию роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади рушди соҳаи саноат ва афзоиш бахшидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифат бо харҷи беш аз 50 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ пурра таҷдиду навсозӣ гардид. тамоми биноҳои комбинат бо истифода аз масолеҳи сохтмонии аълосифат ва ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ бо тарҳи муосиру замонавӣ таъмир гардида, навсозӣ ва таҷдиди он барои таъмини бозори дохилӣ бо орд ва таҳкими истеҳсоли маҳсулоти содиротшавандаи ватанӣ мусоидати фаъол менамояд. масоҳати умумии комбинати орди Душанбе 4 гектар буда, сохтмон, таҷдид ва навсозии биноҳои мавҷуда имкон дод ки дар кӯтоҳтарин муҳлат аз ширкатҳои бонуфузи Аврупо ва Ковко инженеринг ва менеҷменти ҷумҳурии халқии Хитой хатҳои истеҳсолии нав харидорӣ ва васлу насб карда шавад. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки хати истеҳсолии васлу насб гардида айни замон назираш дар кишварҳои Осиёи марказӣ нест ва аз рӯи технология ва хусусиятҳои техникӣ муосиртарин маҳсуб меёбад. технологияи васлгардида ба таври автоматӣ фаъолият мекунад ва дар раванди истеҳсолот қувваи корӣ кам истифода мешавад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани комбинати орди Душанбе дар маҷмӯъ 100 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардиданд. дар ин комбинат дар як шабонарӯз 400 тонна гандум мавриди коркард қарор дода шуда бо номҳои майса, хуша, сумбула ва суфра тавлиди бештар аз 10 навъи орд ки аз он ярмаи гандум, макарон, номгӯи зиёди маҳсулоти нонию қаннодӣ истеҳсол карда мешавад, роҳандозӣ гардидааст. маҳсулоти комбинат мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ дар ҳаҷми гуногун бастабандӣ гардида пешниҳоди харидорон карда мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ оянда дар назди комбинати орди Душанбе чандин коргоҳҳои нав ба кор дароварда мешавад. бунёди коргоҳҳои истеҳсоли макарон ва маҳсулоти нонию қаннодӣ аз ҷумлаи чунин тадбирҳоест ки ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин бо ба инобат гирифтани талабот коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти парҳезӣ аз сабус низ бунёд карда мешавад. дар ин ҷо ҳамчунин хӯроки парранда, моҳӣ ва чорво ҳам истеҳсол мегардад. дар шаҳри Душанбе рӯзҳои наздик мағозаҳои фирмавии комбинати орди Душанбе ба фаъолият оғоз мекунад. технологияи комбинати мазкур технологияи муосиртарин буда аз Чин ва кишварҳои Аврупо ворид карда шудааст. ман зиёда аз 28 сол дар ин соҳа кор кардаам, ҳамчун сартехнолог, сармуҳандис дар корхонаҳои Тоҷикистон ва Қазоқистон кор кардаам. чунин шароит ва компютеризатсия дар ягон осиёб ман надида будам то технологияи мазкур дар шароити имрӯза дар Тоҷикистон ва дар кишварҳои Осиёи марказӣ беҳтарин мебошад ва дар шароити имрӯза мо зиёда аз 10 намуди ордҳоро истеҳсол мекунем. орди нави дуюм, орди нави якум, орди нави олӣ, орд барои истеҳсоли маҳсулоти макарон, ярмаи гандумӣ. дар оянда дар назди корхона мағозаи фирмавӣ ташкил карда мешавад. сабуз ин маҳсулоти парҳезӣ мебошад барои касалиҳои қанд, ба онҳо нонҳои сафед
умуман мумкин нест. Барои ин мо дар шароити Тоҷикистон сабусро умуман кам истифода мебаранд. беҳтарин витаминҳо, микроэлементҳо дар сабуз ҷойгир аст. Ин бисёр маҳсулоти серғизо, тамоми микроэлементҳо, аминокислотҳо дар он вуҷуд дорад. Мо метавонем истеҳсол кунем маҳсулоте ки имрӯз дар корхона истеҳсол мешавад, ярмаи гандум, орд барои макарон. Мо метавонем ҳам корхонаҳои ватанӣ ва ҳам корхонаҳои берун аз кишварро таъмин намоем. дар оянда ҳаст ҳамин хел нақшаҳо ки заводи макарон сохта шавад ва мо 100% метавонем корхонаи макаронро бо орди худӣ таъмин намоем. дар маҷмӯъ дар як сол 146 000 тонна гандумро коркард карда метавонад. Бартарияти асосии ин корхонаи мо ин аст ки пуррагӣ автоматизатсия карда шудааст. ҳангоми кор кардан коргарони зиёде ки дар дигар корхонаҳо талаб мекунанд, коргарони зиёд лозим нестанд, аммо мутахассисони асосие ки барои пешрафти ин корхона лозим ҳастанд, албатта ки ба кор таъмин карда шуданд. фаъолияти бо низоми комбинат метавонад дар самти истеҳсоли орд дар пойтахти мамлакат барои мӯътадилии арзиши маҳсулот дар тамоми фасли сол ва ҷиҳати захираи он ҳамчун маҳсулоти ниёзи аввал нақши муассир гузорад. дар оянда дар комбинати орди душанбе бо ба кор даровардани иқтидорҳои нав ҳаҷми истеҳсолот афзун ва шумораи ҷойҳои корӣ зиёд хоҳад шуд. ба таъкиди масъулони комбинати мазкур бо таъмини талаботи рӯзонаи шаҳри душанбе бо орд ки тибқи таҳлилҳо беш аз 400 тоннаро ташкил медиҳад, дар оянда маҳсулот ба дигар кишварҳои минтақа содирот карда мешавад. дар комбинати орди душанбе амбор барои захираи беш аз 30 000 тонна гандум, амбор бо масоҳати 5 000 метри мураббаъ ҷиҳати нигаҳдории 3,6 000 тонна орд ва амбор барои нигаҳдории сабус ва гандуми реза бунёд гардида хати роҳи оҳан аз дохили корхона мегузарад ки хароҷоти интиқоли маҳсулотро ба маротиб коҳиш медиҳад. бо мақсади таҳвил ва дастраскунии маҳсулоти истеҳсолшаванда ба нуқтаҳои фурӯш ва марказҳои савдо 10 адад воситаи нақлиёти боркаши муосири гуногун ҳаҷм низ харидорӣ карда шудааст. боиси хурсандӣ аст ки бо иштироки ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон комбинати орбарории шаҳри душанбе дубора ба кор оғоз намуд. мо аз он миннатдорем ки мутахассисон бо ҷои кор таъмин гардиданд ва ба маоши хуб таъмин шуданд. комбинати орбарории шаҳри душанбе солҳои дароз фаъолият намекард ва имрӯз бо ихтирори пуррашт ба кор дароварда шуд. мо мутахассисон кӯшиш мекунем ки дар оянда маҳсулоти хусифат истеҳсол намоем. дар комбинати орди душанбе барои муайян намудани сифати гандуми воридшаванда ва маҳсулоти истеҳсолгардида озмоишгоҳ бо тамоми лавозимоти замонавӣ ташкил карда шудааст ки ин ба пешниҳоди маҳсулоти босифат заминагузор мебошад. Производственно-технологическая лаборатория ташхисгоҳи истеҳсоли технологӣ назди корхонаи комбинати орди душанбе бо таҷҳизоти зарурии ташхиси муосир ҷиҳозонида шудааст. дар ташхисгоҳ мо таҷҳизоте дорем ки сифати гандум ва маҳсулоти истеҳсолшударо дар муддати кӯтоҳ мушаххас месозад. ташхисгоҳ дорои сертификати сатҳи байналмилалӣ буда ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонида шудааст. ташхисгоҳи мо ба стандартҳои хаско ва ISO 9001 ки меъёрҳои байналмилалии сифати маҳсулоти хӯрока дониста мешаванд мутобиқ гардонида шудааст. фаъолияти ташхисгоҳ барои муайян сохтани маҳсулоти хоми воридшуда, яъне навъҳои гуногуни гандум ва маҳсулоти тайёр, яъне орд нигаронида шудааст. дар корхонаи мо орд барои омода намудани нон, маҳсулоти макаронӣ ва дигар намуди маҳсулоти миллие ки аз орд тайёр мешавад истеҳсол карда мешавад. ҳайати кории ташхисгоҳ иборат аст аз мутахассисони варзидаи соҳа ва мутахассисони ҷавоне ки донишгоҳи миллиро хатм намуданд. тамоми коргарони ташхисгоҳ метавонанд ба таври мустақилона ташхиси маҳсулотеро ки фаъолияти ташхисгоҳ барои мушаххассозии он нигаронида шудааст муайян намоянд. Персонал лаборатории полностью укомплектован опытными работниками, а также молодыми специалистами, выпускниками Национального таджикского университета. зимни суҳбат бо коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди комбинати орди душанбе пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки дар раванди татбиқи ҳадафи чорум саноатикунонии босуръати мамлакат саҳми соҳибкорони ватанӣ бештар буда ин саҳмгузорӣ ҳам дар афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва ҳам дар таъмини сокинон бо ҷои кору маоши хуб заминаи воқеӣ мегузорад. дар самти бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва ворид намудани технологияи муосири истеҳсолӣ аз
аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳибкорону сармоягузорони ватанию хориҷӣ имтиёзҳои зиёд муқаррар карда шудааст. натиҷа ҳамин аст ки таи солҳои охир дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе дар баробари бунёду навсозии муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва фарҳангӣ садҳо корхонаи нави саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки ин тадбир дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ заминаи мусоидро фароҳам овард. тибқи маълумоти роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе то 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар пойтахти мамлакат наздики 70 корхонаи нави саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.